тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Панҷум рӯз аст ва имрӯз ҳамроҳ сих кабоб тайёр мекунем, яъне шашлик бо гӯшти мурғ дар тафтон тайёр мекунем. Ман гӯштҳоро аллакай намак кардам, яъне мариновад кардам ва барои намак кардан ман лимӯ, як то пиёз ва каме намак истифода бурдам. خب اکنون تیار میکنیم. انا میخواد چوبچه ها رو استفاده میبریم. پیش از تیار کردن اول چوبچه ها رو باید در آب تر کردن در کرکی تا که در تفتان نسوزند و در این چوبچه ها گوشت میگذارونیم. тамошобинони гиромӣ, шумо низ дар комментария ҳатман нависед ки ягон бор дар тафтон сих кабоб яъне шашлик тайёр кардаед ё ки не, ё ки умуман ба шумо сих кабоб маъқул аст. хуб аллакай якташро тайёр кардем. тамошобинони гиромӣ, акнун сих кабобҳоро ба 180 дараҷа гармӣ дар муддати 20 дақиқа тайёр мекунем. тамошобинони гиромӣ, сих кабоби мо яъне шашликҳои мо ҳам тайёр шуданд. ман бори аввал аст ки дар тафтон сих кабоб тайёр мекунам. шумо низ ҳатман дар комментария нависед ки ин намуд видеоҳо, яъне 5 рӯзе ки дар тафтон хӯрок тайёр кардам, ҳатман баён кунед. хоҳишҳои худро ҳатман нависед. агар ки ба шумо ин намуд видеоҳо писанд омада бошад, ҳатман лайк монед. агар ки шумо меҳмони канали Арзанда бошед, обуна шавед, дӯстону наздикони худро низ таклиф кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои соф, дили соф, сиҳату саломатӣ хоҳонам. хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.